Тумя бародар Redmi Mi 10 ина Mi 10 ака 128 ина оперативка 8 плюс Redmi Mi 10 нархш бародар 2600 сомон Redmi Mi 10 ина Mi 128 оперативни 8 плюс ина бародар 2600 сомон телефон бениҳоят пачка мақсад кадом мегирен доставка бепулай омада фаранора кадом мехари намехари бародар нигоҳ кунен ай нарх наҳои телефоно бародар бо хаварш нарх пичачкиш ай бара ина сурагиракшан зур дар пичач ай бара 128 оперативкаш 8 плюс 2600 сомон бародар ина нигоҳ кунен ай нарх наҳои телефоно бародар бо хаварш ки бениҳоят телефоно мақсад арзон магазини акай сапон ай ҳамаи дуконода бародар арзон метавонед Redmi Note 9 Redmi Note 9 1000 сомон кадоми то мехарен доставка бепулай не Redmi Note 11 1700 сомон 128 га Redmi Note 11 128 1700 сомон инаиш Redmi ина Redmi я Redmi лавош қачидаги ина 4 камера спичкалош лавош қачидаги оз моделш ҳам мебинем ина бардор нигоҳ кунед аҳамият чихи телефон Redmi Note 10 Lite ина 128 оперативкаш 6 плюс 2 буда ина нархаш 2000 сомон лавош қачидаги чихеле бузурайдаи хели лавош қачидаги бисёр дом бо мехара ина нархиш 2000 сомон ина бардор коробка зараник дора оперативка 6 128 ба 6 ина бардоро тамошо кунед не A13 128 гига A13 128 гига 1600 сомон кадоми то мехарен любой ҷо доставка бардоро бепулай номеремон 107 89 18 бардоро доставка бепулай кадоми алиши мена шаҳри душанбе шаҳри ваҳдат қурғунтепа дар ҷои мо шумо алиши каданен алиши да бардоро ай пеш мин шаҳри қурғунтепа кӯчаи бор магазини акай сапон алиши да ай пеш мин сӯхтагӣ шикастагиро ман қабул мекунам болоштун кунед телефони пачкатонетон бардоро номеремон 107 89 18 дар пани худо бошед.